Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, ҳама каса хуш омадем ба канали ман. Барои лайку подписатсиям, барои комментҳои хубе ки менависен, ҳаматонда раҳмат. Баъд ҳаррӯза подписчикое ки дар канали ман меҳмон шудестен, ҳама каса хуш омаден. Иҷада панкейки тайёр кардестам. Барои маҳсулотҳои даруна шумода 4 дона тухм дар курай, 1 стакан шакар 200 грамм мешавад, ним литр кефир 500 мл, баъд 100 мл равған дар курай, растительное масло, 1 пачкача разрыхлитель, 500 грамми дига орд. Инам хел дар миска 4 та тухма шикаста андохтум, 1 стакан шакара рехта алараш мекунем. Инам хел камтарак алараш ки шуд, баъд ним литр кефира мерезем болошда. Мекобем, бо алараш мекунем. 100 мл равған мерезем дар онушта. Айтани растительное масло мешава ки 100 грамм сливочное масло об када андозен. баъди ҳамаи маҳсулотҳои алараш када шудан, 500 грамм орд, 10 грамм разрыхлителя андохта, хушрӯ када алараш мекунем. хамири панкейкимон анамихел шава. Баъди тайёр шудани хамир ҳамихел мемонем. Ягон 10-15 минутак меиста дам мегира, баъд пухта мегирем. Аз мобайн 15 минут гузашта газа гирон када сковородкая мондам болошда, камтарак исто ҷӯш шуд, баъд хамира рехтам. Ман сковородкаи смайлик истифода кардестам. Шумо метавонед ҳами обычная сковородкада пухта гирен. Ин сковородкаи аладипазака ягон 2 сол пеш айвал бирис гирифтагӣ будам. Хеле куда интерес намешава. Кадомида ки дар кор боша, гап занен, ссилкаша мемонамтона. Качестваш нағзака кай 1200 рубл гирифтагӣ будам. Ина 2 сол шуда истифода бурдестамша. Алови газа паст кардамонем ки баланд боша, агар хомсӯзак мебиёяд дарунаш. Инам хеле як тарафуш сурх шуд, чапана карда, дигар тарафша сурх карда гирифтан мегирем. Дар сковородка равған шакидагӣ нестам. Бе равған ҳамаша пухта мегирифтам, намечаспа. Инам хел панкейкимон тайёр шуд. Маззашам хушрӯяи види хушрӯ дора. Самое главное барои кӯдако интересный мешава. умедворам ки да ягон кас мотиватсия мешава, мехезем барои кӯдакакотон тайёр мекунен. Баъди тайёр шуданаш инам хел тарелкада гирифтам, болошда сгущёное молоко рехтам, камтараки миндали лепестки пошидам. Шумо хонатонда ягон намуди ягода дошта бошед, сметана бошад, чӣ хеле ки фора, ҳам хел ором метиҳед. ана иҷада боша. Завтракда хачапури аз лаваш тайёр кардам. Дарунашда тухму сир дора. Олии насиб боша, да ягон навори дигар тарзи тайёр карданашро нишон метиҳам. иҷада барои шаварам хӯроки парҳезӣ тайёр кардам. Гречка ҷӯшондагиам, куриная грудка, пешшуда салати свежий. баъд иҷада камтарак меваги тайёр кардамшона, ананас, нок, слива, банан, апелсин, себ. Ба нами тарз ҳамаша реза карда мондам. ана иҷада боша распаковка мекунам. ҳозир борои гирифтагӣ ман нишон метиҳам. иҷада иқаша ай лента гирифтагиам, иқаш ай интернет магазини азонай. ини хеле инструментчакҳои оҳанӣ барои гӯштозакунӣ гирифтам. 5 та насадкача дорам. Беҳад удобный, хушрӯяи. Ман ай доштам, хай бо арзон буд, гирифтам. ҳар як таи кӯдакода отдельно боша гуфта. нархаш 79 рубл. Вообще арзони бад. Я 4 сол пеш айвал бриз 150 рубл гирифтагӣ будам. Ина то ҳозира истифода мебурдем. Хабо ия дидам арзон ки буд, гирифтам. Кӯдакода отдельно боша гуфта. баъд ини хеле набори лопата гирифтам. 270 рубл. 6 дона дора. Иям ай аз он гирифтам. Вообще арзони хушрӯ.
Анаи сачоқчаакоя буша ай магазини лента ҳар сеша 650 рубли гирифтум. Качествои нағзакаки хушрӯяй пахтаи тозаяй. Анаи нуш боша светилникчааки моҳтобакай лунная лампа. Нархаш 100 рубл. Ям ай аз он гирифтагим да 1 моҳ омад. Майдачаакаю хай хушрӯакай барои декор кадан. Анаи пакетак да боша сета навлочкаи болиштай ҳар сеш комплект омадагияй 600 рубл гирифтаги будум. Ям ай аз он заказ кадам 1 моҳ да омадак. Бисёри борош ай китай мебиёя накин беҳад арзони хушрӯяй духтаро. Силкаи ягонташ дар кор бошатуна гап занен мемонам. Анаи кружкоҳоя ай магазини лента гирифтам. Иёя ҳамаша со скидкаи гирифтагиём. Нархушон 450 рубл, 500, 600 рубли будан. Ҳамаша 199 рубли гирифтам. Озии скидка рафтестай. Байни хели варени гирак ё ин ки соусницагие. Иноя 129 рубли гирифтам. А так 300 рубли будан. 4 гирифтам. Байни хели бутилка барои шаварм гирифтам. Дарунушда коктейл тайёр карда метимшунад. Анаи набори кружкаҳоя ай магазини Кухенленд гирифтам. Ами ҳар душ наки қимати бад буд. Хайди 5,000 буду. Аку дар омадем тамошо кардем. Дасти холӣ наброем гуфта ба ҳамёя гирифтам. Дута қошуқча дуракатиш. Охири наворда нишон метим кадом магазинай видео кадагиём. Анамин буд хариди имрӯзаи ман. Барои абетӣ хомшӯрбо тайёр кардастам. Инам хел дадек оба гирифтам. 1 кило гӯшта андохтум. 1 устухони иликдурак андохтагим. 4 буридаи гӯшти лаҳмак. 200 грамм нахути таркадагиам меандозем. Ҳами хел мемонем 3 соат меҷӯша. То ҳами гӯштакош камтар мулоим шудана. Хомшӯрбоя чӣ қа бисёр ҷӯшонӣ ҳамуқа ба мазза мешава. Алови газа баланд карда мемонем то я сахт ҷӯшиданда даромаданша. Ай мобайни ним соат гузаштак инам хел кафк бировардагай кафкакои гӯшта ҳамаша мегирем мепартоем. Ду қошуқ намак андохтум дегда. Хай бо мебинем каму зиёдша туғрӣ мекунем. Ай мобайни 1 соат гузаштак оби дега бинен кам шудагай. Болошда бо об мерезем. Ҳами хел мемонем бо 1 соат дига меҷӯша. Инеҷа бо 1 соати дига ҷӯшид. Обши 2 соат гузаштагай. Оби дег бо кам шудагай. Болошда бо об мерезем. Ҳами хел бо 1 соати дига меҷӯша. 2 маротиба об рехтам дегда. Баъди обуша хеле ҷӯшида кам шудан. Ҳами 3 соат гӯшта ҷӯшонем. Шӯрбои бамаззаки хушрӯ мебиёяд. Иҷада барои даруни хомшӯрбо 1 кило картошка гирифтам. 2 сабзӣ, 2 пиёз, 1 помидор. Ҳамаша реза карда тайёр карда мемонам. 1 соати дига ҷӯша шӯрбо баъд маҳсулоташа меандозам. Болгарским тамом шуда дайнабушам меандохтам. Шумо ҳатман андозен дошта бошед. Дар комментария якчанда хоҳараку навистагӣ буданд ки апа тарзи тайёр кардани хомшӯрбоя нишонтиен. Види шӯрботон хушрӯ метова. Тарзи тайёр карданашам нишонтиен. Инамин ба хоҳиши шумоҳонаи хоҳарҷонаи ма. Инам хел хомшӯрбо 3 соат ҷӯшида гӯштакош мулоимаки хушрӯ шуд. Баъд картошка, сабзӣ, пиёз, помидори реза кардагиам меандозем.
ба чӣ намуд приправае ки хоҳен ҳавае меандозем. Дарунашда лавровый лист, ҳамин хел газа пастарак мекунем, мемонем. 1 соати дига меҷӯшад, тайёр мешавад. Обши инами хомшӯрбои ман 4 соата тайёр шуда. Авқоте ки бисёр ҷӯша, маззаш ба мазза мешавад. Инами хеле хомшӯрбо тайёр шуд. Ҳозир косауда мебардорум, абед мекунем. Гӯштакош мулоимаки хушрӯштагиай, нахӯтакошам мулоимакай. Маззаш беҳад ба мазза шудагиай. Шумонам тайёр кунед ба ҳамин тарзи тайёр кардагии ман маъқул мешаватуна. Иҷада ҳамроҳи шавҳарам прогулка биромадагием. Кӯдакои хонада мондему занушу худмон тоқа биромадем тамошо. Шавҳарам хичонда либос мегиранд. Ҳозир иҷа якум ресторани тануки даромадем. Хурдани заказ кардем. Хай шиштем хела гап када ягон 2 соат вақтамонам иҷа рафтак. Баъд иҷа биромадем. Магазини либоса рафтем. Хай шавҳарам хичонда либос гирифтанд. Баъд магазини чи Кухенленд буд, ҳамҷа даромадем. Хеле борои соли навӣ доштакам тараки навор кардагим тамошо кунед. Декоракои хушрӯяй ма дӯст медорум рости гап. Видео кардам шумондаям, умедворум ки маъқул мешавам. Пасудаҳои хушрӯ дорам. Духтаракои хушрӯ, касе ки надонад, дар телеграмам канал дорум, беҳтарин каналай. Ҳами ҳаррӯза прогулка, чӣ хӯроке ки мепазам, сурат видео када телеграмда мондан мегирам. Ссилкаша дар якум комментариям мемонам. Касе ки хоҳа марҳамат дароен обуна шавед. Баъд ҳами чӣ видеое ки дар ютуб мемонам, дар телеграмам ҳастай. Касе ки ай ютуб тамошо карда наметонад, метонен ай телеграм тамошо кунед. Дар ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо бо шумо бошад то навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед. Через 10 минут. Увидимся на próxima.